мавсими имсола аллакай қаҳрамонҳоро маълум кард ва мо ба равзанаи трансферии тобистона менигариму оиди бозингарон ҳарф мезанем. баъзе гузаришҳо аллакай ҳал шудаанд, монанди Беллингем ба Реал Мадрид, Союнку ба Атлетико, Маккалистер ба Ливерпул ва Милнер ба Брайтон, вале боз трансферҳое ҳастанд ки мухлисонро дар шок мегузоранд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. наворро бо хабари Неймар оғоз мекунем. ҳамлагари бразилӣ аз ПСЖ меравад ва ба назар дар Премер-лига идомаи корнома мекунад. диққати Ньюкасл ба ин бозингар аст, вале гузариши ӯ ба Манчестер Сити дар ҳақиқат гузариши бузург мешавад. тибқи хабарҳо, Пеп шахсан ба Неймар занг зада оиди нақшаҳояш пурсон шудааст. албатта ин маънои анҷоми гузаришро надорад, вале метавонад ки оғози гуфтушунидҳо шавад. сабки бозии Неймар ба Пеп писанд аст. Ньюкасл имкони кӯчаке дорад ки Роналдуро ҳам ба ҳайат ҷалб созад. баробари шомил шудан ба Ал-Наср гуфта мешуд ки Роналду шояд ба Ньюкасл ҳамчун иҷора равад, агар даста ба Лигаи Чемпионҳо рохат гирад. акнун дастаи шайхҳои араб рохат гирифтаанд ва шояд ин гузариш амалӣ шавад, чунки Ньюкасл барои мавсими нав ҳайати қавитар мехоҳад. онҳо ба мусобиқаи баландтарин роҳ ёфтааанду дасти холӣ баргаштанӣ нестанд. барои ин бошад, ситораҳои футболӣ бояд ҷалб карда шавад. баъди тақрибан 20 сол Ньюкасл ба мусобиқаҳои аврупоӣ роҳ ёфт ва бояд ки ҷаноби Лигаи Чемпионҳоро ба даста орад. ҳамчунин собиқ ҳамдастаи Роналду, Марко Асенсио ҳам ба Премер-лига омаданӣ аст. Астон Вилла аллакай пешниҳод ба дастаи Реал кардаасту мехоҳад Асенсиоро ба Вилла Парк барад. Асенсио аллакай як пояш берун аз дари Мадрид қарор дорад ва Астон Виллае ки ба мусобиқаҳои аврупоӣ роҳ ёфт, нияти харидорӣ карданашро дорад. хабарҳо бошанд мегӯянд ки ПСЖ ҳам ба Асенсио диққат дода истодааст. оиди ПСЖ ки гуфтем бояд қайд кард ки ҳадафи дастаи парижӣ Винисиус Ҷуниор ҳам ҳаст. ҳамлагари бразилӣ давоми ин мавсим борҳо ба расизм рӯбарӯ шуд. бо ҳамин сабаб ӯ тарки Испания кардан мехоҳад. агар ӯ ин қарорро қабул кунад, ПСЖ ба пешвозаш мебарояд. худи қаҳрамони Фаронса бошад, ду ҳамлагари бузурги худ Месси ва Неймарро аз даст медиҳад. омадани Вини метавонад онҳоро иваз кунад ва ояндаи беҳтаре дошта бошанд. раҳо кардани Винисиус аз ҷониби Реал ҳамаро дар шок мемонад, вале ин ягона хабар дар навори мо намешавад. аз ин ҳам ҷолибтар ин овардани Фирминьо ба дастаи шоҳона мешавад. ҳамлагари бразилӣ аллакай бо Энфилд хайру хуш карду ҳамчун агенти озод тарки Ливерпул кард. Реал Мадриде ки на он қадар аз натиҷаҳои Бензема имсол розӣ буд, мехоҳад ҳамлагари бо таҷрибае оварда рақобат барои мавқеи ҳамлагари марказӣ ташкил кунад. ба гуфтаи Барселона ҳам чашм ба Фирминьо андохтааст ва ҷолиб мешавад ки ояндаи ин бозингарро назора кунем. Барселона аллакай бо легендаҳои худ Бускетс ва Алба хайрухуш кард, вале боз якчанд бозингарон бояд тарки Каталония кунанд. агар Месси ё дигар бозингарони нав ба даста ҷалб шаванд, ҳатман ки аксарият фурӯхта мешаванд. аз охирин гуфтаҳои сармураббии даста хави пайхас кардан мумкин аст ки ҳамлагари рақами 10 Ансу Фати эҳтимолан тарки даста мекунад. ӯ роҳбариятро қоил накард ва шояд барои ба даст овардани маблағ баъри трансферҳои лозимӣ ӯро фурӯшанд. Ансу Фати метавонад ба Вулверхэмптон раваду аз он даста Рубен Невеш ивазкунандаи Ансу дар Барса шавад. Фати ҷавон асту ояндаи дурахшон дорад ва Барса агар нияти фурӯшашро кунад, дастаҳои зиёде ба суроғаш хоҳанд омад. боз як хабари дигареро ҳам оиди Барса гуфта мегузарем. Лео Месси эҳтимолан интизориҳои мухлисонро бароварда намекунад. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки Месси рӯзҳои наздик оиди ояндааш қарор қабул мекунад, аммо Барса то ҳол мушкилиҳои иқтисодии худро ҳаллу фасл накардааст. яъне ки дар ин сурат бозгашти Месси ба хонааш амалӣ намешавад. дар ин ҳолат Месси ба Ал-Ҳилол мепайвандад, ҷое ки баландмаоштарин футболбози ҷаҳон мегардад. агар Барса рӯзҳои наздик мушкилиҳояшро ҳал накунад, Месси ба Арабистон мекӯчад.
давлате ки аллакай амбассадораш мебошад. Аз Англия дастаи Арсенал барои Деклан Райс рақобат мекунад. Туфангчиён барои ба даст овардани бозингари ҷадид мехоҳанд вариантҳои гуногунро баррасӣ кунанд. Дастаҳои Ньюкасл ва Челси ҳам ба Райс мароғ зоҳир кардаанд, вале худи бозингар бештар мехоҳад ки ба дастаи Бавария гузариш кунад. Томас Тухел аз ҳунари ин бозингар розӣ аст ва ҳадафи харидорӣ карданашро дорад. Ана агар Кимих ахиран тарки Мюнхен кунад, пас Райс бо эҳтимоли зиёд ивазкунандаи ӯ мешавад. ба ҳамин тамом, обуна шуданро фаромӯш насозеду мунтазири навори ҷадид бимонед. Хайр.